ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, имрӯза видеои мо аз Гулистон, аз анами пеши цирк сар шид. гуфтам камакак шумода иҷора нишон дидем, ай тарафда кор доштам омада будам. Як чизи дигара бо гуфтан мехоҳам ки видеои пешинада ма киртои доставка дошт, ҳавайёра нишон дода будам ва бисёриҳо мепурсиданд ки чӣ хел доставка мешава. марҳамат, анами поёни видеои мода, поёни комментарияда ссилкаи видео ҳастай. Дромада тамошо кунед ки чӣ хел шумода доставка мекунанд почтакати. имрӯза видеои мо чанд видеои кам мешава, камтарак ба охирда бо ма як чизи дигара шумода нишон метавам. ина дӯстони азиз, иҷа корвонаи якум дарвозаи корвон тарафи пажарка якум рияд. Иҷа да анамихе вайшидай попшӯра распродажа кардагиян, шлёпкаву кетиву дигарора. Ана пешбудагиёшон ҳамаш 50 сомонӣ. Бинед на спортивни стилёш 50 сомонӣ. Баъд анавай кетиёи боло ҳаст 40 сомона, ҳаст 30 сомона. Ҳозир бо ма якта шумода нишон метиҳам. На марҳамат. Бо дигар хелешанай баландако сабукакай. Нархаш 50 сомон. ишам 50 сом. Ай бо дигар рангшам ҳаст, сирхиш. Баъд ана кетиёра бинед. Кетиё 40 сомонӣ. Набинед, блестящиё 40 сомонӣ. Ё доставка надоран, ё ра шахсое ки мисол дар Тоҷикистон ҳастед ва харидорӣ кардан мехоҳед, ава я ҷоша гуфтестам. Ана инам дош боша розовию, баъд ана сафед боша 30 сомонӣ. Кетиёи тобистона. Ана марҳамат, бинеди тарафам анам хе 30 сомоно яй. Шлёпка ҳастай бо чанд намуди дига 30 сомӣ. Ина тараф боша 35 сомонан. Ина ёра бинед. Ай шлёпко чанд ранг доштиян. Ана зард сафеди блестящий боша 40 сомонӣ. Ина ячилико 35 сомонӣ. Сирхи савз. бисёриҳо ами ячиликора мепурсидан, ами палтикора нишон тед гуфта. марҳамат, майра аз анами якум дарвозаи корвон шумода пешниҳод кардестам. ҷои распродажаш. баъд бисёриҳо мехоҳанд ки миробуфа ба навор бигирам. рости гап чанд бор ма рафта будам, вале иҷозати ҳам ба навор гирифтан надодан. якчанд касе ки ма пурсидам иҷозат надодан. барои аму туфлию аму шлёпкора шумода нишон додан. хулас ки ҳозираштам ҳамин распродажора шумода пешниҳод кардестам. дар оянда бо мебинем. наинҷара бинед. инаиш 35 сомон. бисёрам хушруванд. ҳама намудаш ҳастай. мисол барои хона, барои якҷо рафтан. инаи 40 сомон ошай. бинед. ё вақте ки якта дутаиш мемона, мисол коробка размери пураша надоран, барои ҳавай ёра распродажа мекунан. ана инора бинед. ё боша 40 сомонӣ, 35 сомонӣ. баъд распродажа мекунан. нархи асосишон баъзеҳои ҳамира ҳамаша неву, баъзеҳош нархи асосие ки аввал мефурӯхтанд бисёр қимат буд. инаи 40 сомон бинед. ҳозир ки аз сабаби якта дутаи мондагия яъне хе распродажа кардагиян бо нархи арзон 30 сомон, 35 сомон, 40 сомон. ина касое ки мехоҳанд омада аз якум дарвозаи корвон тарафи пажарка ҳамин чизоро харидорӣ кунанд. касое ки шлёпка хар буданд. ана иҷа дӯстони азиз, магазини релаксай. урӯз ма видео карда будам, якчанд наворуш нағалтидай да ҳаму вақти видеора партифтан. бо ма да видеои имрӯза мондум иёра. барои ки урӯзда намонда будам да видеои пешина. анами набор 800 сомонай. магазини релакс дар дуюм этажи
тилло бозор қарор дора дар Корвон. Комплекта бинед коробкаи калон дар амхе ҷобаҷо кардагиай ба кал катиай бинед. Ана баъд вай дора супница дора касрулкаи шишагӣ. Ҳами комплект 800 сомонӣ на коробкаш. Ози бо дигар намудошам ҳаст. Ман дигар намудошам шумода нишон метам. Ана ин намуда бинед 1700 сомона. ё ҳамаш 6 тагаян. Мисол 6 бакал дора, 6 та коса дора, 6 та талерка дора. Хулас ки набори 6 тага. Ана ин намуда бинед 1700 сомонӣ ин намудош. Ям амхе коробкаи калони хушруда упаковка када мондагиай. Мисол ягон ҷо падарка бурдани хоҳед ё ки барои ягон арӯз харидорӣ кардан хоҳед, ина бинед. Набора вай чойник шай буҷа бо ваю шастай коса чор шастай. Ана ин намудам 1700 сомай. И камака галакай гулуш дигар таракай. Ана ин намуд вентиляторро рӯз ма гуфтам нишон метиҳам. Ана и 350 сомаша нишон додам. Ана и 380 сомонашай. Бисёр ам ҷавзи гиронай. Бовар кунедам ха шамоли вай дора, нағз дора. Кондисионер боре 380 сомон. Шамоли хнакакай. На марҳамат ям аму магазини релакс дай. Вентилятори майдача. Анаишам вентиляторай. И 450 ба фикрам. Навай сиё. Баъд анаи 495 сомона ҳастай. Вале амҷа ҳам 495 сомон, ҳам 380 сомон гирон буд. Аз анаи 495 сомон да вай сиёҳие ки 380 сомон вая шамолош хушрӯ буд, нағз буд. Ана дӯстони азиз, ман мехоҳам шумо да ҳамин намуд телефона абзор кунам. Ин телефона мо гирифтем дар 2000 сомон аз магазини вай Хуавей дуюм дарвозаи Корвон. Саршавии дуюм дарвозаи Корвон. Худо хоҳа дар оянда бо наборои мо сифаташ нақстарак мешава. И Redmi Note 9 вай дора 128 гигабайт памят дора. Ман асосан барои ами памяташ гирифтам, барое ки вақтои охир вақте ман видео мекунам монтаж мекунӣ бисёр памят мепурса. Памятам ками кадестай ай телефоном. Барои ҳавай ҳаҷмаш камтар буд, ира зиёдтар буд. Хулоса ҳамира мо интихоб кардем. Нағзи ин дар чиай ки батареяшам нағзай, вайшам нағзай. Ҳамин камераш беҳад тозаи хушрӯвай. Дар оянда хай видеои ояндада худо хоҳа бо шумо мебинед. Ира ман асосан барои канали дуюмум гирифтам и телефона. Ана бинед, ями коробкашда амит як чихол дора. Ба телефон хичаю бо чи доштай зарядник тамом. Хулоса ҳами хе дӯстони азиз, канали дигар канали влогови мама мекушом. Барои аввал и телефона гирифтам, дар и телефон кунам мегум, барое ки дар як телефон ду канал доштум, баъд бисёр функсияҳо кор намекарданд, баъд мечаспид телефон. Барои ҳавай ина дигар мекунам телефонша, каналша. хулоса ҳами хе касое ки мехоҳед харидорӣ кардан, ана марҳамат, ана мин намуд телефон. Баъд оянда мебинед шумо чӣ хелай телефоне ки ҳозир ман истифода мебарам, камераш камакак хиратарам боша, вале микрофонаш ба ман хеле маъқулай, барое ки берун даям вақте гап мезанӣ овоз баланди хушрӯ запис мешава. ина мехе дӯстони азиз, и зарядник шай наушник надоштай. Redmi и истеҳсоли вая хитояй, ами телефон брендовиш. Баъд се намуд версия доштай ами телефон, индийский, российский, баъд глобальный. И глобальный гуфтан глобальниш нақстарай, версия глобальниш. Барои аввай мо нами версия глобалиша гирифтем. 4 камера дора.
касое ки телефон харастанд марҳамат метавонед ки бинед вай 19 шам буд 19-ш бо вай нақстар буд вай вале 3000 сомон нархаш. Хулоса касое ки мефаҳманд вайёша настройкоша бинед хитон мавқеъашро намедонам. دوستانی عزیز باوری دارم که امروز ویدیو برای شما پسند آمد و من کوشش میکنم که در ویدیوی آینده با یگان